Ҳар моҳ пардохт кунанд. Бино ба иттилоъ, дар шаҳри Санкт-Петербург маоши ҳадди аққали миёна барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар як моҳ 29 200 рублро ташкил медиҳад. Тибқи маълумоти расмии мақомот, ба шаҳри Санкт-Петербург дар як сол зиёда аз 300 ҳазор нафар муҳоҷирони меҳнатӣ сафар мекунанд. Дар соли 2018 шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ, ки тибқи патент дар ин шаҳри Русия фаъолият карданд, 237 ҳазор нафар гуфта мешавад. Ҳамин тавр, буҷаи шаҳри Санкт-Петербург 7,3 миллиард рубл аз ҳисоби муҳоҷирон пур мегардад. Аз ин пеш мақомоти Русия нархи моҳонаи патентро аввалан дар шаҳри Москав боло бурданд. Дар айни замон муҳоҷирон барои як моҳи фаъолияти меҳнатии худ дар шаҳри Москав 5000 рубл пардохт мекунанд. Арзиши болорафтаи патент дар пойтахти Русия шурӯъ аз соли 2020 350 рублро дар бар мегирад. Яъне аз моҳи январи соли 2020 муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Москав 5350 рубл пардохт хоҳанд кард. Моҳонаи патент барои фаъолияти меҳнатии муҳоҷирон дар Москав соли 2018 4500 рубл қимат дошт ва онро соли 2019 мақомот ба 5000 рубл расониданд. Ва инак соли 2020 наздик шуда истодааст, аллакай нархи болорафтаи патент муайян ва тасдиқ гардидааст. Барои шаҳрвандони Тоҷикистон, ки узви Иттиҳоди иқтисодии зери назари Русия нест, ҷиҳати фаъолияти меҳнатӣ дар Русия доштани патент ҳатмӣ мебошад. Дар баробари тоҷикистониҳо нархи болорафтаи патент дар Русия ба шаҳрвандони Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Молдова ва Украина низ дахл дорад. 30 000 тоҷикистонӣ ҳамчун донишҷӯ дар кишварҳои хориҷ таҳсил мекунанд, ки аз ин шумора 24 000 нафарашон дар Русия мебошад. Ин маълумотро, бино ба иттилои сомонаи Спутник, вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Нуриддин дар моҳи июл дар як нишасти хабарӣ дар Душанбе иброз доштааст. Донишҷӯёни тоҷик асосан тариқи квота ё бурсияҳои таҳсилотии Русия ба ин кишвар меоянд, вале на ба ҳама муяссар мегардад, ки соҳиби квота ё бурсияи таҳсилотии Русия шудаву ба таври буҷавӣ таҳсил кунад. Дар ин баробар нисф аз зиёди онҳо тариқи шартнома таҳсил намуда, аз ҳисоби даромади оилавии худ маблағи шартномаро пардохт мекунанд. Бино ба маълумотҳо, андозаи пардохти шартномаи таҳсил дар шаҳрҳои Русия гуногун буда, аз вазъи иқтисодии минтақа, донишгоҳ, сифати таълиму тадрис ва шароити мавҷуда барои таҳсилу зиндагӣ дар хобгоҳҳои донишҷӯён вобаста аст. Агар мо ба қимати маблағи шартномаи таҳсилии донишҷӯён дар муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳри Москав нигоҳ кунем, аз 120 ҳазор рубл шурӯъ шуда, то ба 300-400 ҳазор рубл дар як солро дар бар мегирад. Маблағи шартномаи таҳсилии донишҷӯён агар дар шаҳрҳои Санкт-Петербург, Қазон, Краснодар, Екатеринбург ва Калининград аз Москав дида каме ҳам поин бошад, аммо аз рӯи вазъи иқтисодӣ ва маоши ҳадди аққали миёна дар Тоҷикистон барои хонаводаҳои тоҷик пардохти он мушкил аст. Вале чуноне гуфтем, боз ҳам шумораи донишҷӯёни тоҷик тариқи шартномаи таҳсилӣ дар Русия кам нестанд. Ҷавонони тоҷик дар Русия асосан дар бахшҳои тиб, аграрӣ, саноатӣ, иқтисодӣ ва як бахши хурд дар соҳаи ҳарбӣ таҳсил мекунанд. Идомаи барномаи ҷамъбастии ҳафтаро бо шарҳи хабарҳо аз Радиои Муҳоҷир шунида истодаед. Мақомоти Вазорати корҳои дохилии Русия тасмим гирифтанд, ки бо кам кардани нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ сафи пулиси соҳаи муҳоҷиратро зиёд кунанд. Ин шумора тибқи маълумотҳои мавҷуда то 2000 нафарро дар бар мегирад, ки аллакай дар баъзе аз минтақаҳои шумо, ки мустақиман аз Радиои Муҳоҷир, аз студияи марказии радио пахш гардида истодааст, ҳуқуқшиноси варзида, ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират, устод ҳуқуқи шумост. Ва ин лаҳза мусоҳиба бо ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират Анвар Бобоев аст. Ва ин лаҳза моро ҳамроҳӣ доранд Анвар Бобоев ва ҳамкасби ман Сомон Азизӣ. Марҳамат, Сомон. Дуруд мегӯем ба шумо, шунавандагони азиз. Ин навбат дар барномаи ҳуқуқи шумо, ки мустақиман аз Радиои Муҳоҷир, аз студияи марказии радио пахш гардида истодааст, ҳуқуқшиноси варзида, ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират, устод Анвар Бобоев ҳузур доранд. Ҳузури шуморо хайрамақдам мегӯем, устод. Ташаккур, ки дархости моро қабул кардед ва баҳри шунавандагон, баҳри муҳоҷирон хизмати худро дареғ намедоред. Раҳмат, саломат бошед. Хуб, ташаккури зиёд. Акнун оғоз мекунем барномаро, шунаванда. Фаъол аст. Ҳамчунин тариқи WhatsApp, Viber, Имо ва ВКонтакте метавонед саволҳои худро ирсол кунед. Моро мустақиман дар шабакаи Facebook ва дар шабакаи YouTube ҳамчунин тамошо намоед навори видеоро. Ва акнун мегузарем ба барнома. Биёед, акнун суолҳоро пешниҳод кунем ба Анвар Бобоев. Сомон, фурсати он расидааст, ки суолҳоро аз ҳаёти муҳоҷирон Бале, пеш аз оне ки саволро пешниҳод кунам, Баҳриддин, гуфтанӣ ҳастам, ки шунавандаи азиз, муҳоҷирони муҳтарам, ҳар саволе ки доред вобаста ба гирифтани манзили иқоматӣ дар Русия, будубош, тартиби ҳуҷҷатгузорӣ, убури сарҳади давлатӣ, ба кор даромадан ва аз кор баромадан, гирифтани маош, ҳолатҳои бастани қарордодҳо, шартномаҳо, умуман ҳар саволе ки доред вобаста ба ҳамин барномаи мо, барнома ном дорад «Ҳуқуқи шумост». Дар ҳақиқатан мо дар ин ҷо ҳуқуқшиноси варзида иштирок доранд ва ба саволҳои шумо посухҳои мушаххас мегӯянд. Мо зангҳои шуморо, смсҳои шуморо интизорем. То оғози барнома, ки мо чанд маротиба тариқи бахши хабарӣ низ эълон дода будем, ки имрӯз соати 18, яъне ин бегоҳи, барномаи мо мустақиман пахш мегардад ва саволҳо низ ба дасти мо расиданд. Аввалин саволе ки расидааст, аз Бобоназар Гадоев аз шаҳри Москав нависондааст, ки ман паспорт, яъне шиносномаи миллиам, муҳлаташ ба анҷом расидааст ва шиносномаи хориҷиам низ ба анҷом расидааст. Оё ман метавонам, ки Тоҷикистон нарафта, яъне дар ҳудуди ҳамин Россия дар назар доштааст, оё ман метавонам, ки Тоҷикистон нарафта, аз сафорат шиносномаи миллӣ дастрас кунам, баъдан шиносномаи хориҷиро гирам, чун шиносномаи хориҷиро, тавре мо медонем, дар асоси шиносномаи миллӣ медиҳанд? Бобоназар, аввало салому алайкум. Консулство ҳуқуқи паспорти дохилии Тоҷикистонро доданро надорад, фақат дар ин ҷо шиносномаи хориҷӣ медиҳанд дар асоси шиносномаи миллие, ки дар дасти шумо аст. Ман ҳамин хел вай мекунам, ки як бор ба консулство муроҷиат кунанд, лекин метиҳанд, наметиҳанд, худи ава ҳал мекунад консулство. Барои он ки ман қонунҳои Тоҷикистона муҳоҷират барои ин хел паспорти медонам, ки хориҷӣ метиҳанд. Тавре аз савол бармеояд, ҳар ду шиносномааш, ҳам шиносномаи Ман фаҳмидам, фаҳмидам. Онҷо мерафтанд, нағз мешуд, ё ҳал кара метиҳанд, ё ки мо вай мегиранд, Тоҷикистон мебараванд. Мо ба Бобоназар Гадоев гуфтанием, ки барои дақиқ кардани ин масъала, чун ин рабт дорад ҳам ба қонунҳои ҷории Тоҷикистон, ҳам ба қонунҳои будубош дар Федератсияи Русия, мо аз лиҳози қонунҳои ҷорӣ, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол амал мекунанд, вобаста ба гирифтани низоми тартиби шиносномадиҳӣ, гуфтанием, ки як маротиба ба консулгарӣ ё сафорат занг зананд, консулгарӣ занг зананд, масъаларо аниқ кунанд. Фикр мекунам, ҷавоби мушаххаси худро меёбанд. Хуб, онҳое ки ба монанди ин нафарон, ки номан равон кардаанд, мехоҳанд суол бидиҳанд, рақамҳо ҳаст: 8 965 151 014 ва рақами дуюми мо. Марҳамат, Сомон. Рақами дигари мо дар студия фаъол аст: 8 967 111 56 46. Метавонед мустақиман занг бизанед ва акнун суолҳои худро ба ҳуқуқшинос бидиҳед. Бале, шунавандагони азиз, барномаи мо барнома ном дорад «Ҳуқуқи шумост». Занг занед мустақиман, ба саволҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. Дар ин ҷо бори дигар такрор мекунем, ки ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират устод Анвар Бобоев ҳузур доранд ва мустақиман ба саволҳои шумо ҷавобҳои мушаххас мегиранд, мушаххас медиҳанд. Хуб, як савол дорам ман, Анвар, Сомонҷон. Марҳамат. Устод, чанд нафар дар як ҳафта ба шумо муроҷиат мекунанд аз муҳоҷирон, хусусан муҳоҷирони тоҷик? Муҳоҷирон зиёд муроҷиат мекунанд? Муҳоҷирон дар давоми ҳамин ҳафта чанд нафар? Дар ҳамин ҳафта не, лекин 15 рӯз ба 732 нафар ба мо шахсан ман кӯмаки ҳуқуқӣ расондам. Баъди 15-ҳум иншоалло нашумурдем. 15 рӯз ба як бор мо вай мекунем, отчёт месупорем, мебинем ҳамаша. Вай кара 732 нафар буданд, 1000 кас мегузарад, 1000, 1200 ҳамин хел муроҷиат мекунанд. Аз ин бисёртараш ваи Тоҷикистон, шаҳрванди Тоҷикистон. Ҳамин рӯзам аз 17 нафар, 17 нафар, 11 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон буданд, ду нафар шаҳрвандони Қирғизистон, як дама Молдова. Дигараш шаҳрвандони Ӯзбекистон буданд. Яъне ки шумо дар баробари шаҳрвандони Тоҷикистон ба дигар муҳоҷирон низ ҳуқуқи худро мерасонед. Мо кӯмаки худро мерасонед. Кӯмаки мо на балки ба шаҳрвандони Тоҷикистон, тамоми мигрантҳо, Афғонистон, Эрон, ба ҳама муҳоҷирон. Вай ҳафта аз вай буданд, Кувейт буданд, назди мо давлати Кувейт. Бисёр ваҳо муроҷиат мекунанд. Муроҷиатҳо бисёр ҳастанд. Тавре ки аз шуморае ки шумо номбар кардед, дар 15 рӯз 732 нафар танҳо устод Анвар Бобоев хизмат расонданд. Ман фикр мекунам, дар як моҳ ин шумораи 1500 нафарро зиёд мегузарад. Дар ин ҷо як сувол омадааст аз Суннатулло аз Питер. Нависондааст ки Суннатулло нависондааст, ки паспорти хориҷиам, яъне ки шиносномаи хориҷиам камтар даридагӣ, аз фурудгоҳ, яъне аэропорт бемалол парида Тоҷикистон рафта метавонам? Дар кадом ҳолат паспорт, яъне шиносномаи хориҷӣ корношоям ҳисоб карда мешавад? Кадом қисми шиносномааш даридагӣ будааст? Агар даридагӣ бошад, шиносноматон ғайри вай ҳисоб мешавад. Ғайри чӣ гӯем? Ман ғайри. Барои ҳамин дар шаҳри Санкт Петербург намояндаҳои муҳоҷират ҳастанд, консулгарии Тоҷикистон ҳастанд. Муроҷиат карда, нағзаш возвращение гиранд, ба фикри ман нағз мешавад. Фикр мекунам, ки Суннатулло ду роҳи ҳалли масъаларо доранд: ё ин ки рафта шиносномаи хориҷии нав мегиранд, агар дар сурате ки шаҳодатномаи паспорти миллияшон дар дасташон бошад, шиносномаи миллияшон, ё ин ки возвращение на родину мегӯянд, ба қавли худашон ҳам хел гӯяд, нағз мефаҳманд. Нағзтар мефаҳманд. Нағзтар мефаҳманд. Кадом варианте ки, кадом роҳе ки ба шумо маъқул бошад, Суннатулло, ба шумо гуфтанӣ ҳастем, ки аз забони устод, ки ё ин ки рафта ба консулгарии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт Петербург муроҷиат мекунед, дар сурати дар дастатон будани шиносномаи миллиятон шиносномаи хориҷии нав мегиред, ё ин ки ба қавле ки ба байни муҳоҷирон маъмул аст, возвращение на родина гуфта мегиред, бемалол ба ватан бармегардед. Хуб, саволҳо ҳастанд? Саволҳо ани замон нестанд. Як нафар дар саҳифаи Фейсбукӣ навистааст, ки Озода Шаҳринисо Ҳалимова аст. Шом бахайр, ровиёни муҳтарам ва ҳамватанони азиз. Шунавандагони азиз, як бори дигар такрор мекунам, ҳар нафаре ки суол дорад оид ба ҳуқуқи худ, инҷо мусоҳиба аст бо ҳуқуқшинос соҳаи муҳоҷират Анвар Бобоев, меҳмони радиои Муҳоҷир аст. Акнун ин лаҳза ман бо ҳамроҳи ҳамкасбам Сомонҷон мусоҳиби Анвар Бобоев ҳастем. Бори дигар мо рақамро дар студия такрор мекунем, шунавандагони азиз: 8 965 151 04 10, 8 967 111 56 46. Ба ҳар ду рақами мо WhatsApp фаъол аст. Метавонед тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ WhatsApp занг занед ё суоли худро навишта равон кунед, ё ки мустақиман занг занед. Мо дар хати алоқа қарор дорем. Муҳтарам Анвар Бобоев, бештари муҳоҷирон бо кадом, яъне ки ҳуқуқвайронкунӣ ба назди шумо меоянд? Ба кадом омилҳо бештар муроҷиат мекунанд? Бештар вақте ки корба медорам, договор намекунанд, шартнома намебанданд, шарт меҳнатӣ намебанданд. Бисёртар дар ҳамин охирин вақтҳо муроҷиат маош, дар масъалаи гирифтани маош. Дуюм, хусусан дар ҳамин моҳ отказ документҳо месупоранд, барои гирифтани патент меранд, патентошон наметиҳанд, барои он ки регистратсия мекунанд ку учёт, миграционный учёт баъзанда нест, ё ки миграционный карташон, ки мошин ки рафта бисёри Қазоқистоно мебиён, баъзанда нест. Инҳо муроҷиат мекунанд. Мо мегӯем, билет бошад, билете ки агар рафта биду вай набошад, мешавад. Агар мошин ки рафта би, дигар сал ин вазмин. Яъне ба қавли русо, доказать карда наметавонед. Доказать карда наметавонед. Барои ҳамин бисёри ҳозир анами хел вай отказ бисёртар патент ба Москва, хусусан Сахарова, ҳамин моҳи ноябр хеле бисёр муроҷиат шуд. Бубинед як ҳолатро, устод. Фарз кардем, ки як нафар, мисол, сарҳади давлатии Федератсияи Русия ва Қазоқистонро тариқи ҳамун худраво, воситаҳои нақлиёте, ки имрӯз бисёр шаҳрвандони мо сафар мекунанд, ва ҳамуно сафар мекунанд. Онҳо асосан ягон чек мегӯем, ягон чиптаву ягон чӣ намедиҳанд. Вақте ки гашта омад, дар даст корти муҳоҷиратӣ, миграционный карта ба забони русӣ дорад, муроҷиат мекунад барои гирифтани патент. Вақто ки дар анамун ҷое, ки патент медиҳанд, маркази патентдиҳӣ, ки мегӯянд, ки шумо дар қайд, яъне дар база данных нестед, ба қавли русҳо, чӣ бояд кард? Ин хел ҳолатам рух медиҳад? Ин ҳолат бисёр шудааст ҳозир, бисёр. Вақте ки поезд кати мебиён, самолёт кати мебиён, практики моба кам буд, сета, чорта. Вақте ки билетошон ҳаст, мо билет кати ваҳо ба ариза менавистем, управление по вопросам миграции Большой Ординка мерафтанд, бе ягон мамонияту бе ягон вай патентошона медод баъди 5 рӯзи корӣ, баъде ки отказ кард. Вақте ки мо билетҳои нишон медодам, медодам. Ҳозир шахсоне ки омадаанд, мана вай ҳафта ягон чиз надоранд, вай печати паспорт. Вай ман такси киде рафтам. Мо навистему, лекин беасос. Сал қин. Барои муроҷиат ҳатман бояд асосе бошад, чун асос бемаврид аст, агар муроҷиат кардию асос надошта. Асосан ҳамин муроҷиат ҳозир ҳамин барои бо муроҷиат регистрация, ки баъзанда нест, бисёр посредникҳо кити мекунанд, ҷои хоб миёнараво кити. Асосан муроҷиати охирин ҳамин хел шудааст. Дар ин ҷа, устод, як шунавандаи мо, чор рақами ахири телефонаш 4110, номаш Насим, аз шаҳри Москав нависондааст. Саволаш чунин аст, ки соҳибмулк, яъне шахсе дар Москав хона дошта бошад, дар муддати чанд сол шаҳрвандӣ мегирад? Хона. Тасаввур кунед, ки шумо соҳибмулк ҳастед. Оё гирифта метавонед, ки дар кадом муҳлат гирифта метавонед шаҳрвандии Русияро? Насимҷон, хона асос намешавад барои гирифтани шаҳрвандии Россия. Яъне доштани моликият асос намешавад? Моликият, хона хусусан вай намешавад, асос намешавад. Мана ҳозир асосҳои мо вай ҳафти гузашта ҳамаша гуфта гузашта будем. Мана бо як савол омад, ки ба диплом вақте ки тамом кардем, чӣ хел кунем? Нафаро ки маълумоти олӣ. Маълумоти агар олишон бошаду дипломи сурхашон дошта бошад, мувофиқи қонун аз 1 ноябри 2019 ваҳо якбора вид на жительство мегиранд. Устод, агар дипломи сурх набошад? Дипломи сурх набошад, ҳозир мана навистиям. На ба ҳама даст медиҳад гирифтани дипломи сурх. РВП месупоранд аввал, РВП. Ҳамона пурсидианд, ки барои фақат диплом кифоя аст? Не, кифоя не диплом, фарқаш не. Шумо кай тамом кардед института ё университета, ҳамонҷо меред, муроҷиат мекунед ва медонад, лицензия ксерокопияша институт ё университет шумо ба печати худаша монда тасдиқ карда метиҳад. Яъне аккредитатсияи университет. Дуюмаш аккредитатсия, якум лицензия, дуюм аккредитатсия, ки шумо ҳамин мутахассис тамом кардед, шумо дар ҳақиқат шумо химик ми, физик ми, математик ми, духтур ми, медсестра ми, бухгалтер ми, ҳамон аккредитатсияи ҳамон соли тамом кардагитонам бо тасдиқ карда диҳад. Шумо ҳамин ду диплом, лицензия, аккредитатсия, ки аз ҷои тамом кардагитон мегиред, се чиз мондагиш, ҳамон дигарҳо чӣ хел талаб доранд, бурда месупоред, мемонед. Фақат имтиҳон намесупоред, шумо ба дар кор номаши имтиҳон РВП бам, вид на жительство бам, барои он ки дипломатон ҳаст шумо. Имтиҳон аз забони русӣ ба ҳамон хотире намеспоранд, ки инҳо маълумоти олӣ дар Русия гирифтанд? Хо маълумоти олишон, хо маълумоти миёна, хо миёнаи касбӣ. Касби техникӣ мегӯяд, вай бошад, дар кор не. Барои ҳамин шумо сертификати донистани забони русӣ лозим нест. Дига бурда месупоред, фақат паспортотона перевод мекунед, заверен мекунед. Ваҳо медонад чо кардан кор. Хуб, устод, фикр мекунам, ки шунавандаи мо саволро хуб гӯш карданд, ҷавоби аниқро гирифтанд, чун шумо сода карда фаҳмонидед, ки чӣ бояд кард. Хуб, дар ин ҷо шунавандаи дигари мо, чор рақами ахири шумораи телефонашон 85 81 нависондааст: «Салом, Радиои Муҳоҷир!» Мо низ ба шумо салом мегӯем, шунавандаи азиз. «Ба меҳмони шумо савол доштаам: маблағи патентро то чанд рӯз пардохт кардан ҳатмӣ аст? Агар 10-15 рӯз гузарад, иловаи патент месозад ё ки не?» Яъне ки маблағи патентро сари вақт насупорӣ. Бародари азиз, маблағи патентро ин мо якчанд маротиба ба ин савол ҷавоб додем. Шумо аввал патенти худро бинед, оқибаш ба дата выдача навистагӣ. Фарз кардем, дата выдача 5 декабр фарз кардем. Шумо ҳатман рӯзи дуюм, 3 декабр шумо пардохт кардантон дар кор. Агар рӯзи шиштум ё ҳафтум, як рӯз гузаронда пардохт кунед, патенти шумо аз эътибор соқит. Аз эътибор соқит дониста мешавад мувофиқи қонун. Бинобар ҳамин бисёр шахсон мегӯянд, ки ваи мо маҳкам шудааст, мананда патентамай. Ваҳо аз сабаби надонистани қонун чеки якума нигоҳ мекунанд. Якум чека меранд, Сахарова мегиранд. Патент тайёр шудаги рӯзи панҷум, панҷуми ана март гӯем, инҳо ба хабар метиҳад рӯзи 15 март. Дата выдача оқибангиш 5 март, ҳаққони рӯзи мегиртаги 15 март. Рӯзи 15 март якум чек. Инҳо ҳамин чеки якума нигоҳ мекунанд, апрел ба мерану бо ҳам 15-ма месупоранд. Ин 11 рӯз ақиб мондагӣ. Рӯзи вай панҷум супурдан дар кор, ҳамонам панҷум ни, чорум, сеюм супурид, бо нақс. Рӯзи 6 март шавадам дата выдача вай патент мегӯям, ки вай. Анамин шунавандае, ки гуфтам, 85 81, ба ҳамин мазмун саволашон вобаста ба Ман фаҳмидам. регистрация буд. Гуфтааст, ки муҳлати агар регистрацияам як ду се рӯз гузарад, чӣ? Муҳлати регистрация гузарад, ду се рӯз гуфтааст. Шумо метавонед, шумо выдворение кунанд, выдворение кунанд. Барои ҳамин ҳаракат кунедтон ба шаҳрвандони Тоҷикистон, ки 15 рӯз ҳаст. Дар ин 15 рӯз ба нигоҳ накарда, 15 рӯз вақта мо гуфта, тезтар дар ҷои зисти худатон ба қайд монед ва дар вақти муайян, ки қонун чӣ хел талаб мекунад, аз рӯзи гирифтани патентатон ама оқибаша бинед, дата выдача ҳамон нагузаронда, ҳар моҳ сари вақт пулаша супоред. Ва чанд моҳе ки шумо вай кунед, як моҳ супоред, як моҳ вайтона дароз мекунам регистрациятона. 2 моҳ супоред, 2 моҳ, 3 моҳ супоред, 3 моҳ. Шахсоне ки шумо вобаста аст. Яъне ки агар 6 моҳ супоранду раванд Тоҷикистон, биёянд, мешавад? 6 моҳ месупоранд, агар 6 моҳ инҷо ба дароз мекунанд. Як сол супорид, агар як сол ба дароз мешавад патент. Патенте ки патент ҳар моҳ дароз мешавад. Масалан, инсон патент дорад, ӯро муддати 6 моҳа пешпардохт мекунад, меравад Тоҷикистон, меояд, дигар патент намекунад. Дигар патент намекунад. Танҳо регистрация. Вай медонад, ки як моҳ ба мерад. Метавонад 2 моҳ ба супурда, дилаш пур рафта мебиёд, фақат регистрация нав мекунад, омада, тамом, давом дода мегирад. Ҳамон патенти пешин. Патенти пешина, ягон хел вай не. Беҳтарин. Устод, як савол неву як мехоҳем дар як масъала назари шуморо пурсем. Тибқи иттилоъҳои ахире, ки ба даст расиданду мо низ аз сомонаҳо хондему, аз сомонаҳои ҳам расмӣ, ҳам хабарӣ, ҳам сомонаҳои мустақил, дар баъзан шаҳрҳои Федератсияи Русия, намедонам, як анъанаам гӯем, хато намекунам, агар ба таври муд шудааст гӯем ҳам, хато намекунам, ҳар сол нархи патентро боло мебаранд. Аллакай дар Москав тасдиқ шудааст 350 рубл, бале, агар хато накунам, ба соли 2020. Ба муҳоҷирон, ба шунавандагон, махсусан ба нафароне, ки патент доранд, чӣ гуфтанед дар ин масъала? 2020-ум дар шаҳри Москов, гапатон ҳақ, 5350 сум. Шаҳри Московская область бетағйир монд, ваҳо набардоштанд. Ман то ҳамин рӯза акун ваъда кардосиян, ки намебардорем, ҳамин меистад 4700 ме, 4750 ме, хато накунам, ҳамин 2019 буд, ҳамин мемонад. Шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳо бардоштанд. Шаҳри Москва 5350 сом карданд. Яъне ки агар ба ин тавр ба хулоса биёем, ки ҳар як минтақаи Русия, ки 85 субъект мегӯем, 85 минтақа дорад, маҷлисҳои қонунгузории мустақили худро дорад ва онҳо нархро муайян мекунанду қарор қабул мекунанд. Хулоса ки ҳар кадом ба таври худаш. Барои чунки мо дар як хабаре хонда будем, дар шаҳри Саратов қимат кардан нархи патентро як вақт хондем, дар шаҳри Санкт Петербург аллакай қимат карданд, як вақти дигар маълум шуд, ки дар шаҳри Москва аллакай 350 рубл қимат карданд. Ва дар охир маълумоте, ки ман хонда будам, дар нашри хабарӣ низ мо инро пахш кардем, 13,2 миллиард рубл аз моҳи сентябр то январ фақат муҳоҷирони меҳнатӣ буҷаи шаҳри Москваро пур карданд. 13 миллиарду 200 миллион дар 9 моҳ. Дар 9 моҳ. Инам пули кам нест. Ин аз соли гузашта зиёд имсол патент гирифтанд ва карданд. Акнун ҳар сол зиёд кардан мегиранд, 350 сом боз зиёд кунанд, агар бо зинда бошем, мебинем бо 9 моҳи вай ба соли 2021-ро мебинем. 2020 мебинед ки чӣ мешуда бошад. 2020 мебинед, ки бо мегӯянд, ки 15 миллиард вай карданд. Ҳисоби зиёд кардани суми патент. Як даромадам аст ба буҷаи шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳо, албатта ин фоидаам аст. Инҳо фақат ҳамин вай ҳисоб мекунанд. Муҳоҷирон меҳнат бисёр фоидаи вайшон бисёр. Беғарзи 13 миллиард 200, ки ба чӣ меҳоба мерасад, чӣ қадар транспорт ба инҳо вай мекунанд, метро чӣ қадар фоида мекунад. Яъне ки аз будани мо муҳоҷирон ба инҳо ҳам як зарраи зарра не, бисёр, бисёр фоидаи калон, бисёр фоидаи калон. Транспорташон ҳам ҳисоби муҳоҷирон. Метро бакани москвичо намедорам, ҳама медорам, муҳоҷир меҳмоное, ки Москва мебиён, ҳамаҳо бисёртар мебунанд. Хоб, устод, саволи дигар омадааст. Нуъмон аз шаҳри Самара нависондааст. Дар шумораи мо нависондааст, ки вид на жительство дорам, кай паспорт медиҳанд? Акун ба ин бародар Нуъмон ман надонам, ки дар кадом асос ино вид на жительство гирифтагӣ. Агар квота кади гирифтагӣ бошад, 5 сол кор мекунад, 5 сол кор карда, официально кор мекунад. Тариқи шартнома бояд ба қайд гирад. Ба қайд гирад корхона, ҳар моҳ маош гирад, ҳар моҳ аз маош андоз супорад. Андоз супорад, андоз супорад. Агар 5 сол андоз супорад ва соли шашум метавонад бе ягон мамоният ба гражданство супорад. Дуюм, агар квота нею, дар ягон асос бошад, мумкин дар асоси занаш вид на жительство гирифта бошад, агар 3 сол шавад қайди никоҳашон, ҳақ ҳуқуқ дорад барои гражданство супурдан. Фақат ҳамин. Устод, як чизро мехоҳам гуфт, ба қавли забони русӣ уточнять кунам, ки ҳамин бисёр шунавандагои мо низ ба фикрам оли ин саволро медиҳанд ҳатман ба худашон. Яъне нафаре, ки тариқи квота меояд, не, шумо гуфтед, ки бояд ки ҳатман 5 сол тариқи шартнома официально, яъне қонунан кор кунаду андоз супорад. Ҳамин давоми 5 сол доштани патент барои ҳамин нафар ҳатмист? Нет, вай патент тамоман дигар, патент дигар чиз. Ин вид на жительство гуфтааст, барои гражданство супурдан. Не, шумо гуфтед, ки барои анами вид на жительство шона, яъне ба шиносномаи миллии Русияро наконец наконец гирифтан, бояд ки ҳатман 5 сол кор кунад. Давоми анами 5 соле, ки шумо гуфтед, доштани патент ҳатмист барои кор кардан, барое ки яъне ки официально кор кардӣ, бояд патент дошта бошед? Не, бародар, вақте ки шумо РВП доред, вид на жительство доред, патент дар кор нест. Ин вид на жительство шай, ин тамоман дигар, патент дигар. Патент он шахсоне, ки РВП надоранд, вид на жительство надоранд, барои онҳо патент дар кор. Хуб, мо саволро ба ҳар ҳол пурра гардонидем дар ин ҷо. Шунавандаи дигари мо, чор рақами ахири шумораи телефонашон 6848. Нависондааст, ки соли гузашта ба ҷои 12 моҳ ман 13 моҳ ба патент пул гузаронидам. Оё метавонам 5000 рубли зиёд гузаронидаамро баргардонам? Метавонед баргардонда. Ба ҷои 12 моҳ 13 моҳ пул 13 моҳ. супоридааст. Агар шумо ба ватсаби ман ё Вайбер ё Имо нависед, 8 903 169 91 61, ман шумо ба ариза кара мепартом, шумо пур мекунеду авора намешед. Ин корҳои майдаба пеш мо бид нагӯям. Большой Ордынка меред, месупоред, строение чор, дом 16, строение чор ба ваҳо мегӯяд, вай кара кадом вақт гирифтан, баъди як маҳ, 2 маҳ, 3 моҳ вайтон. Хулоса, имконияти баргардондан ҳаст. Имконият 100% аст. Ман муроҷиат мекунам ба шунавандаи чор рақами ахири телефонашон 6848. Гуфтаниам ва рақами устодро бори дигар такрор мекунам: 8 903 169 91 61. Рақами телефони устодро гиред, барои шумо аризаеро навишта омода мекунанд, шумо фақат бурда месупоранд, тамом. Чопӣ мекунеду имзои худро мегузоред, бурда месупоред дар суроғае, ки устод мегӯянд. Гуфтанд, ки устод ҳатман имконияти гирифтани маблағатон ҳаст. Инҷо як занги телефонӣ аст акнун. Бале. Марҳамат. 0178 ба мо занг мезананд, мо ҷавоб медиҳем ҳатман. Алло, салому алайкум. Алло, салому алайкум. Ва алайкум салом, шоматон ба хайру шодӣ буд. Ҳазор раҳмат, шоми шумоам ба хайр. Ташаккур, хоҳари азиз, шуморо гӯш мекунем. Ман агар имконият бошад, бо забони русӣ мумкин аст саволи худро ба шумо диҳам? Марҳамат, марҳамат, мо шуморо гӯш мекунем, устод низ шуморо гӯш мекунад. Бале, ба забони, узр мехоҳам, ба забони тоҷикӣ камакак намедонам фаҳмонам. Як у меня одна проблема, я хотела у вашего юриста спросить то, что я подавала на вид на жительство в июле месяце. Я подавала в июле месяце. Вот. И 7 декабря у меня заканчивается регистрация. У меня сейчас в данный момент РВП. Могу ли я в другом направлении, ну, в другом месте сделать продление на регистрацию? Саволатон ҳамин буд? Так, я вас понял. В июле месяце вы подали на гражданство или на... На вид на жительство. Нет. А у вас РВП, да? Да, сейчас у меня РВП. Я вас. Понял, я Вечер вас вам. Понял. А, так, через 6 месяцев, так, будет июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, январе будет. Вы на основании, у вас справка есть? Да, у меня основание мой ребенок. Нет, нет, справка, которую приняли от вас на рассмотрение, на ваши документы на вид на жительство, есть? Да, справочка есть Все, у меня. Все, Просто все, все, без проблемы. Если у вас справки есть, вы на основании справочки будете продлевать регистрацию, никаких этих не будет. Мгм. Это без разницы, где я буду продлевать. Просто у меня временная регистрация как бы в другом месте, а сейчас я могу ее, ну, в другом месте Не, продлить, не, как по, бы. Не по месту, где вы живете, по месту это, По месту жительства. По месту, где вы живете, там будет, по месту жительства. И если вы на основании свой ребенок, да, и ваш ребенок, у меня- ваш ребенок где на это зарегистрировано? Он в Голяново прописан, но а я прописана в Щаповском, в Новой Москве я прописана на год у меня как бы. Я недавно получала РВП, у меня 7 декабря заканчивается. Я вас Просто понял, я вас хочу- понял. Вот по месту, где вы живете, реально, я, там должно быть. А то будет проверять, и ваши даже РВП будет аннулирован, если вы там не живете. А, значит, я не могу Нет, где-нибудь нет, в нет, другом нет, нет, месте? на другом Ну, в месте- смысле, в Москве не могу? В Москве можете, прописать? где официально, вы где живете, там надо. Поняли меня? А, По фактическому месту это, проживания. Мы сейчас проживаем по фактическому Вот это адресу. хорошо. Если вот здесь будете зарегистрировать, это будет вообще 5 с плюсом. Понятненько. Просто это... Спасибо вам большое. Фикр мекунам, шумо ҷавоби худро дарёфт кардед. А, қариб. Узр, бахшишев, қариб. Не полностью, Ман но- рақами устодро бори дигар такрор мекунам. Шумо навишта мегиред. Узр, як дақиқа, агар имконият бошад, як бор рақами мобилии устодро медодед, ман баъд. Шумо омода ҳастед барои гирифтан? Бале, бале, мегуфтед. 8 903 903 169 169 91 91 61. Устод Анвар Бобоев ном доранд. Бале, дидем. Ҳатман занг мезанед, дигар масъалаҳоро ҳатман занг мезанам. Хоб, ташаккур барои зангатон. Бале, нағз монед, ҳазор раҳмат. Ташаккур. Хоб, ва шунавандагони азиз, шумо низ метавонед занг бизанед. Рақамҳоро бори дигар такрор мекунам: 8 965 151 04 10 аст ва 8 967 111 56 46. Ин лаҳза мусоҳиба бо ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират Анвар Бобоев аст. Метавонед аз мушкилоти муҳоҷиратии худ ин лаҳза суолу пешниҳодҳоро дархост кунед. Хуб, муҳтарам Анвар Бобоев, як суоли дигар дорам ман ба шумо. Акнун рейдҳо кай оғоз мешаванд? Рейд ҳар сол чор бор, ҳар квартал, январ. Дар январ оғоз мешаванд? Оғоз мешаванд, апрел, ҳар як квартал. Бале. Аз якум то 15-ум, аз 1-уми январ то 15-уми январ, аз 1-уми апрел то 15-уми апрел, март, май, июл ё август михел вай мешаванд. Чор бор ҳар квартал ба рейд мешаванд. Ба хонаҳо низ медароянд? Не, хона ба даромадан ягон кас ҳуқуқ надорад. Ба ман занг задан, рости гап, як ҳафта пеш якчанд шиносҳо дар ҳамин Москав, онҳоро ҳамаашонро аз ҳуҷрае, ки зиндагонӣ мекунанд, гирифта бурда, 2 соат дар шӯъбаи милитсия маҳкам карданд, баъдан раҳо карданд, шӯъбаи полис. Дар кадом асос? Барои тафтиши ҳуҷҷатҳош. Тафтиши ҳуҷҷат ҳаққу ҳуқуқ надорад ягон кас. Ман ҳам ҳайрон шудам, ба ҳамин хотир савол. Мумкин ваҳо дар ҳамон ҷо қайди регистратсияшон дар ҳамон хона не. Бале. Лекин, устод, гуфтаниам, ки агар қайди маҳалли иқоматшон, яъне регистратсияшонам дар ҳамон хона набошад, лекин корманди полис бе қарори додгоҳ ҳеҷ вақт наметавонад ба хона даромада, ҳуқуқи конститутсионии шаҳрвандонро поймол мекард, гарчанде он муҳоҷир аст, хоҳ муҳоҷир нест. Ягон кас ҳуқуқ надорад даромадан ба. Агар даромаду бо шумо гуфтед, ки ваҳо ҷавоб доданд, ман ба ҳайрон, ки мумкин не ҷавоб додан мувофиқи қонуни нав. Як чизи дигарам аст, Сомонҷон, як чиз дигарам аст, устод Анвар Бобоев, ки барои пулис онҳоро ғам надиҳад, яъне шаҳрвандоне, ки дар хонаҳо зиндагӣ мекунанд, онҳо аз ҳамдигар маблағи муайян, яъне 200 рубли, 300 рубли ҳар моҳ ба ҳамон, ба истилоҳ, участковый месупоранд, то ин ки онҳоро нозири минтақавӣ. Ҳамин хелам ҳаст. Шумо маълумот надоред аз ин? Дар ин ман мо бо маълумот. Ин як анъана шудааст, анъанаи нав. Шояд ҷой дошта бошад, чун муҳоҷирон зиёд ҳастанд, ҳама ҳолат рух доданаш мумкин аст. Хуб, дар ин ҷо суоли навбатии мо дар Ютуб нависондааст шунаванда Зубайдулло Шокиров: через пересечение сможем паспорт получить, какие документы нужны? Какое пересечение? Пересечение границы? Рости гап, намедонам, чиро дар назар доранд. Зубайдулло Шокиров нависондааст через, бубахшед маро, через переселение нависондааст, яъне барномаи вай муҳоҷиратӣ, переселение. Так, Зубайдулло, может быть, он это добровольное переселение? Государственная Бале, программа, бале, бале. госпрограмма. Бале. А почему нет? Это надо обращаться по этому вопросу только где консульство Российской Федерации в Республике Таджикистан. Самый хороший вариант, туда надо обращаться. А сейчас здесь многие предлагают, потому что план не выполняет всех, кто, у кого есть РВП, особенно вот Калужская область, Курская область, этих, Пенза, По эту программу. Ягон шумораи дақиқ ҳаст, ки ҳар сола чӣ қадар шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин барнома дохил мешаванд? Бояд ҳаст, ҳаст, ҳаст. Ман монда ҳаст, ман нагирифтиам, наовариам. Яъне ки квота аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Русия тасдиқ мегардад, не? Не, инҷо квота нест, инба квота нест. Ин госпрограмма, барномаи давлатӣ, барномаи давлатӣ переселение. Бисёр ваҳо 2019 ба тамом мекунад, бисёр шаҳрҳои вай кун дароз мекунам, намекунам, ман намедонам, лекин шаҳрҳое ки вай 2020 давом мекунад, Курск, Калуга, инҳоя ман медонам, ки. Хуб, устод, саволи дигар нависондааст: «Салом, салом, ронандаи такси ҳастам аз шаҳри Санкт Петербург». Номашонро қайд накарданд, лекин саволашон чунин аст, ки маро ДПС, яъне ки нозирони бозрасии давлатии автомобилиро дар назар дорад ин бародар, штраф, ҷарима карданд, лекин ман маблағи ҷаримаро пардохт накардам. Агар маро пулис боздошт кунад, чӣ мешавад? Маблағи ҷаримая, бародар, шумо месупоред, намесупоред, қоида ҳаракати роҳ ин ягон хел дахлаш нест. Ҳамон протоколе ки мекунанд, протокол ана ҳамон нағз не. Агар дар ни 3 сол ба ду зиёд протокол кунанд, административный штраф мегӯяд, ина въезд ашон маҳкам мешавад. Агар 3 сол вай месупурами, намесупурами, фарқаш не, фарқ надорад. Агар якта кунӣ, устод? Якта кунӣ, дигар не, якта. Ҳеҷ гап надорад? Ҳеҷ гап не. Ҳамона ҳаракат карда, ҳамона карда накор не. Вай фарқаш не, 1 сум бами, 5000 бами, фарқаш не. Шунавандагони азиз, мо тавсия намедиҳем, ки шумо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон кунед, чун ин аввалан ба ҳаёту саломатии шумо вобаста аст. Мисол, худатонро эҳтиёт кунед, дар роҳҳо эҳтиёт гардед, чунки аллакай зимистон шурӯъ шуда истодааст, роҳҳо яхбандӣ мешавад. Барои ҳамин бародари таксист ман ҳамин хел мекунам, ҳаракат кунанд, ки пардохт кунанд. Не, пардохт кунанам, вай агар бо як бор дига кунанд, въезд ашон маҳкам мешавад. Пардохт накунанам ман фикр мекунам ҳаракат кардан дакор, ки қонунро вайрон кардан дакор. Фарқ надорад, қоидаи буду боши зиндагист дар Русия, хоҳем ки қоидаи ҳаракат дар роҳ аст. Кӯшиш кунед, ки азиз, қоидаи роҳро ё ки қоидаи вайро вайрон накунед. Савол ҳаст, Баҳриддин? Бале, суол ҳаст. Ва инҷо як нафар навиштааст, ки агар диплом дар даст надошта бошӣ, лекин донишгоҳ хатм карда бошӣ, мешавад? Ин суол дар ҳамон мавриде буд, ки онҳо як нафар хост, ки шаҳрвандиро бигирад, шаҳрванди Русияро бигирад. Ин саволро Ҳасаншоҳ Ҳасанов навиштааст: агар диплом дар даст надошта бошӣ, лекин донишгоҳ хатм карда бошӣ, мешавад барои гирифтани шаҳрвандии Русия? Бародар Ҳасаншоҳ, шумо хатм карда, ман хатм кардам гӯед, ки бовар мекунад, агар дастатон коғаз набошад? Факт, ҳуҷҷат. Факт, ҳуҷҷат дар кор. Меред аз ҳамон ҷои тамомкардагитон. Ман гуфтам ҳозир, ки ба управление по вопросам миграция кадом документҳое талаб мекунанд, ман гуфта гузаштам. Меред бо ҳамон литсензия, бо аккредитатсия, аз ҳамонҷо бо справка мегиред, тамом кард гуфта. Ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда лозим аст. Диплом агар гум кардагӣ бошед, дубликат ягон хел ваяш нест. Қонун, шунавандаи азиз, қонун гуфтан, меган, шунидамро қабул надорад. Қонун он чизеро қабул дорад, ки факт аст, рақам аст, ҳуҷҷат аст, пешниҳод мекунӣ. Агар мо рафтему фарз кардем, дар кадом масъалае набошад, ки бигӯем, ки гуфтан, меган, шунидам, ин ягон вай ҳуқуқӣ надорад, ҷанбаи ҳуқуқӣ надорад. Дар қонун фақат факт аст, рақам аст, коғаз аст, ҳуҷҷат аст. Хуб, як шунавандаи дигари мо дар вай нависондааст, Достон, дар имо номашон Достон нависондааст, ки салом нависондааст. Хуб, суол дорам, бахшиш. Як дӯсти ман шаҳрванди Ӯзбекистон аст. Ӯ мегӯяд, ки дар соли 2020 ба шаҳрвандони Ӯзбекистон маблағи патент супоридан бекор шудааст. Агар дар ин хусус шунида бошед, ҳарф занед. Оё ягон имконият ба шаҳрванди ин давлат мешавад дар соли 2020? Ин ба фикрам дар назар дорад ҳамон барномаи ҳамон иттиҳоди иқтисодии зери назари Русияро, ки кадом давлате ки узви онҳо ҳаст, шаҳрвандонашон аз пардохти патент озод мегарданд, лекин айни ҳол Ӯзбекистон узви ин иттиҳод нест дар баробари Тоҷикистон, Озарбойҷон, Украина ва Молдова. Шунавандаи азиз, ин як чизе аст, ки ин як хабар аст, як ҳангома аст. Инро на ман гуфта метавонам, на устод гуфта метавонад, на ягон намояндагӣ аз ҷониби Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Ин як чизе аст, ки вай худашон аст. Як занг ҳаст, мо ба занг ҷавоб медиҳем. Хоб. Як дақиқа. Алло, салом алейкум. Алло, салом алейкум. Ва алейкум салом, шуматон ба хайру шодӣ буд, мо шуморо гӯш мекунем. Радио Муҳоҷир? Бале. Бародар, як савол будани будам. Мебахшед, худатонро муаррифӣ мекардед аввал. Ман Юсупов Олим. Юсупов Олим? Да. Хоб, гӯш мекунем, бародар. Бародар, як чӣ пурсидани будам. Ман ҳозир ҳамин саволро навиштам дар Фейсбук. Мо дар шаҳри Москва дар зиндагӣ мекунем. Мо дар якта домухазайка дар кор. Ҳатман дар барномаи эълонҳо муроҷиат мекунем, бародари азиз. Ин барнома ҳаст барномаи ҳуқуқи шумо. Ин суол дар ин барнома номувофиқ аст. Дахле надорад, шунавандаи азиз. Шумо саволатонро навишта равон кунед дар ватсапи мо. Мо ҳатман дар барномаи эълонҳо пахш мекунем. Ин барнома ном дорад ҳуқуқи шумо. Мо вобаста ба ҳуқуқи муҳоҷирон дар инҷа суҳбат мекунем. Агар вобаста ба ҳуқуқ, ба ягон масъалае ки ҳуқуқи ҷанбаи ҳуқуқӣ дошта бошад, суол дошта бошед, марҳамат, устод дар инҷа омода ҳастанд, ба суоли шумо ҷавоб медиҳанд. Агар на, хоҳиш мекунем саволои худатонро нависта равон кунед. Мо дар барномаҳои эълонҳо хоб гӯш мекунем. Мо права супоридем, хондем. Шаҳодатномаи ронандагӣ? Бале, бале. Хоб. Но получать кардан натонистем, куҷо получать кунем? Бародар, шумо куҷоро хондед? Кадом автошкола мегӯянд ку ба забони русӣ? Кадом намун мактаби ронандагиро таҳсил кардед? Мактаби ронандагӣ ҳамин автошкола. Дар кадом шаҳр? Дар город Ногинский. Город Ногинский. Московский область. Хоб, вилояти Москва. Бародар Олимҷон, шумо куҷо ба регистратсиятон бошад, дар ҳамон ҷо ҳаққу ҳуқуқат карда. Агар Ногинск бошад, агар шумо автошкола тамом кардагӣ бошед, агар наазакак бо такрор мекунед, ман бовари калон дорам, месупоред ва то тайёр шуда ҳамаша нағз насупоред, шумо ба ягон кас ёрдам кард наметавонад. Бале, дар бозрасии давлатии автомобилӣ, бародари азиз, мо низ аз ин масъаларо аз сар гузарондем. Шумо саволҳоро тариқи компютер ҳал мекунед, яъне ки компютер ба шумо ҷавоб мегардонад. Ҳаракат кунед, Олимҷон, ки то соли нав вай кунед, гиред. Баъди соли нав боз вазмин мешавад. Бо қоидаҳош вазминтар мешавад. Барои он ки бисёр шаҳрвандоне ки паспорти Россия гирифтанд, ҳозир метавонанд автошколе нахонда, рост рафта, тайёр карда худаш. Бародар, ман экзамена супоридам, просто внутренний экзамен насупоридам, но экзамени ГАИ-ра насупоридам. Ман фаҳмидам. Муҳимаша намон аст? Муҳимаш ҳамон. Барои ҳамин шумо месупоред. Внутренний супорда бошедам, ваям месупоред. Ҳам дар автошкола месупоред, ҳам дар бозрасии давлатии автомобили, бародар. Мо автошколаша гузаштем, документ, документҳоро ҳамаро ба дастмон гирифтем. Вот ГАИш монда, уже бояд ГАИ дасупоред. Бародар, ҳамин қиссаро ман аз саргузашти худам хуб, ГАИ-ро ҳам супоред, баъдан надоданд шуморо ҳуҷҷатҳо, ба мо занг зад. Ба бозрасии давлатии автомобилӣ меравед, дар он ҷо низ боз тариқи компютер шумо боз саволҳоро ташаккури зиёд. Хоб, барои зангатон мо ташаккур мегӯем, миннатдорем ки моро ҳамроҳӣ кардед. Саломат бошед. Ҳазор раҳмати калон. Зинда бошед. Хоб, саволҳо бошанд, акай Баҳриддин, марҳамат. Ман суолҳо бисёр ҳастанд, рости гап, суолҳо бениҳоят бисёр ҳастанд. Ан акнун мегузарем ба суолҳое ки аз худи ҳуқуқҳо бояд бидонем. Ҳамин муҳоҷирон, устод муҳтарам Анвар Бобоев, дар Москав полис ҳақ дорад ӯро аз метро гирифта ба ҳамон шӯъбачашон барад? Муҳоҷиронро полис ҳаққу ҳуқуқ надорад. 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 Агар фақат нағз медонанд, бинобар ҳамин мана ҳамин рӯзи якшанбе мо ба ҳар моҳ Школа мигрант номи ваи мо. Мактаби муҳоҷират. Мактаби муҳоҷират бепул, ҳар моҳ ахири моҳ ба ҳамин рӯзи якшанбе ҳам 24 мешавад. Бале. 24 рӯзи 24 ҳам соати 12 мо сар мекунем то бегоҳа. Дар куҷо? Метро Курская. Метро Курская. Улица Казакова, дом 8, строение 2. Дар он ҷо аз ҳаёти ҳуқуқҳои муҳоҷирон, ҳуқуқи муҳоҷирон асосан муомила бо полис. Муомила бо полис. Дар кадом асос ва о ҳақ ҳуқуқ надоранд. Проверка кардам. Фақат агар бо ҳамроҳии полис кормандони отдел по вопросу миграция, бале, ё муҳоҷират, ё управление по вопросу миграция, ё ки намояндаи МИД мегӯянд, МИДи Россия бошад, ба инҳо ҳаққу ҳуқуқ мо дорем, ки шаҳодатнома нишон диҳем, инҳо ҳаққу ҳуқуқ доранд. Фақат МИД ва полис танҳо бошад, гӯяд ҳуҷҷатҳоятро нишон диҳед. Полисе ки дар метро фақат ба онҳо таъмини бехатари амният, бехатари метро медонанд. Бисёриҳоро аз метро мебаранд имрӯзҳо. Намефаҳмам, мо бисёр занг мезананд, мо ваошонро усел мекунанд, мана пур мо занг мезанем, дараб ҷавоб медиҳад. Бале. Яъне ки, шунавандагони азиз, шумо ҳуқуқи худро бидонед. Дар метро агар ҳуҷҷат аз шумо бипурсанд, шумо бигӯед, ки шумо ҳуқуқ надоред, бе корманди, яъне ҳамо хандида хандида гӯянд, ки командир, что случилось? Бале. На каком основании? Покажите, пожалуйста, удостоверение. Вы же не ҳам хандида гӯяд ва ҳам гӯяд, ай мефаҳмад. Вы же не работает управление по вопросу миграции. Дар ҳамин ҳолат ман фикр мекунам, устод, бояд ки ҳамон нафар, ҳамон муҳоҷир аввалан дар асоси моддаи 5 қонуни федералӣ дар бораи полис вай кунад, пурсон кунад. Ки шумо бисёр гуфтед, ваяш бисёр. Барои ҳамин биён, як дарс ба биён, ҳар моҳ як бор иштирок кунанд, як бор иштирок кунанд, ҳамаша нағз мефаҳманд. Мо ба ғайр аз фаҳмонидан бо ба ҳама пеша вай кар мондагӣ тайёр, дар кадом асоси қонунҳо ҳама ба бепул бо тақсим карда медиҳем ҳар моҳ. Роҳнамо. Роҳнамо. Устод, дар ин ҷо савол омадааст, Беҳрӯз нависондааст аз Краснодар. 1,5 сол пеш Краснодар омада, як бор регистрация 3 моҳа кардам. Ҷои корам ки қишлоқ, яъне деҳот буд, дигар на патент кардаму, на прописка. Справкаи возвращение гирифта ватан меравам, оё депорт намекунанд? Беҳрӯз, Дар муддати 1,5 сол, устод, як маротиба ман фаҳмидам, се бор фаҳмидам, кардааст. Фаҳмидам. Дар Беҳрӯз, дар 1,5 сол шумо ҳармаги 3 моҳ дар ба қайд мондед, дига тамом, дига мондагӣ не. Агар выдворение депорта, агар то омада возвращение на работу гирифта ба дасташ ба нағалтида, фақат выдворение депорта, ин ҳардуш як чиз, суд мекунанд. Беҳрӯз, ман мувофиқи қонун шумо 90 180 қонунро вайрон кардагӣ, шумо въездатонро маҳкам карда, маҳкам мекунанд, въездатон маҳкам мешавад. Ба муддати 3 сол ё 5 сол, устод? Акун тезтар вай карги бошад, компютер ино ёфтагӣ бошад, 3 сол. Аз тақдирашон агар вобаста. Аз тақдирашон. Баъди ба рафтан гашта кофта бенаду ино 1,5 сол гаштагӣ, 10 сол ба маҳкам мекунад, барои он ки аз 270 рӯз зиёдан ино. Аз 270 рӯз. Бале. Алло, ва алайкум ассалом. Савол, саволтон тид, ман ҳозир радионда ваяндап. Дар ин ҷо ба устод занг шудааст. Гӯш мекунам. Марҳамат, суолҳои худро пешниҳод кунанд. Хуб, алоқа қатъ шуд. Шунавандагони азиз, бори дигар такрор мекунем, ҳар нафаре ки суол дошта бошад, имкон доред, ки занг бизанед ҳанӯзам. Рақамҳо 8965 151 014 ва 8967 111 56 46. Бале, шунавандагони азиз, барномаи ҳуқуқи шумо мустақиман аз студияи марказии Радиои Муҳоҷир аз шаҳри Москва идома дорад. Барномаи мо, бори дигар такрор мекунам, мустақиман аз шумораи мо дар студия фаъол аст: 8967 151 56 46, 8965 151 014. Тариқи WhatsApp, Viber, имо, ВКонтакте, Facebook нависед. Ҳамчунин моро дар Facebook ва YouTube. Видеои тариқи онлайн тамошо кунед. Барномаи мустақиман ҷараён дорад, мо дар хати алоқа ҳастем. Баъд ин саволҳо ҳастанд? Хуб, муҳтарам Анвар Бобоев, шумо як нафар аз ман суол карда буд. Ман мехоҳам, ки саволи он нафарро ба шумо бидиҳам. Муддати як нафар дар вилояти Москав зиёда аз 5 сол мешавад, ки беҳуҷҷат, яъне ки ҳатто шиносномаи хориҷиаш низ 5сола будааст, ба истилоҳ продлить накардааст, ягон бор ӯро полис надоштааст. Тавсияи шуморо пурсиданӣ ҳастем. Яъне ки 5сола шиносномаи хориҷӣ дорад, продлить кардагӣ нест, аммо муҳлаташ гузаштагӣ аст. Ӯро ҳамин давоми 5 сол дар як хона ҳамчун посбон кор мекунад, ягон кас доштагӣ нест. Ӯ омада дар сафорат шиносномаашро иваз кунад, шиносномаи нав гирад ё ин ки возвращение на родина гирифта, ба Тоҷикистон, ба ватан равад? Акнун 5 сол пеш, ин 2014 бошад ё вай омадагӣ? Гуфт 5 сол, рости гап нагуфт. Агар то 1 январи 2014 бошад, ба ин бародар ҳечи намешавад, барои он ки қонуни 190, 180, 90 ба аз 1 январи 2014 он шахсоне ки то 2014 будану беягон вай гаштанд, инҳо ба ягон хел компютер кораш не намекунад. Агар баъди 1 январи 2014 бошад, омада ҳеҷ кор накардагӣ бошад, як бор ина муроҷиат кунад, бор бинем мо данныеша. Ягон қонунвайронкунӣ надоштааст. Не, ман фаҳмидам, ин ягон шахс намемонад. Ин ман шумо гуфтам, компютер мемонад. Ин мо як бор тафтиш кара метиҳем. Агар ҳамаш нағз бошад, эҳтиёт кара мебиёд, мана паспорти хориҷӣ мегирам гӯяд. Агар внутренний паспорташ бошад, аз консулство мегирад, бо давом дода мегирад. Не, агар ваош набошад, возвращение гита мебаравад, бо омада медарод. Барои ҳамин ватсаби мо вай мо ба партот партов вайша данныеша мо як бор тафтиш кара метиҳем. Ман сони аниқ кара мегӯям. Ҳозир ин габа 5 сол акун мувофиқи қонун худо ман шумо фаҳмондам чанд бор ки. Дар ин ҷо дар имо бо номи Салимҷон як шунавандаи мо нависондааст: «Салом ба Радиои Муҳоҷир. Мехостам ба устод расонам, ҳамон варақае гуфтед, ба мо фиристед. Мо дар шаҳри Нижневартовск». Шунавандаи азиз, мо намедонем, ростӣ, кадом варақаро шумо дар назар доред. Марҳамат, агар Варақае ки дарсҳо устод гуфтанд ки Устод варақаи дарсҳоро гуфтанд, литсензия ва аккредитатсияи университете ки ҳамоне ки шумо таҳсил карда будед. На, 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 барои дарсҳо рӯзои якшанбе гуфтанд, дарс метиҳем аз ҳуқуқи. Варақаи роҳнаморо дар назар доранд. Бале, Салимҷон, шумо почтатонро партоед, вай бисёр ман почта партофта метавонам. Шумо, мо ба Салимҷон гуфтанӣ ҳастем, ки шумо анамин имои мода метавонед, почтаи электронӣ мегӯянд, равон кунед, устод ҳатман ба шумо мефиристад варақаи роҳнамои муҳоҷирро. Хуб, ташаккур барои Биёед, акнун як бори дигар рақамҳои ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират Анвар Бобоевро муаррифӣ мекунем ва хотиррасон мекунем, ки Анвар Бобоев, ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират, ҳамкасб ҳастанд бо Валентина Чупик. Имрӯз танҳо омаданд. Хуб, ҳамаи ҳуқуқҳои аз суолҳо бошанд, суолҳои охиринро қабул мекунем, чунки вақте ба барномаи мо расида, пас аз 4 дақиқа мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Биёед, акнун аз худи ҳуқуқҳои муҳоҷирон ҳарф бизанем. Муҳтарам Анвар Бобоев, чӣ ҳуқуқ доранд муҳоҷире, ки патент дорад, регистратсия дорад, ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ба истилоҳ 100% аст? Муҳоҷире ки патент дорад, регистратсия дорад, договори корхона дорад, шартнома ва ба ягон мушкиле намешавад, гашта мегирад, хотираш ҷамъ, наметарсад, ранги сурху сари баланд. Яъне ки дар ҳамеша пойбанди қонун бимонед. Пойбанди қонун вай мегардад, инҷа сари баланд кати дар Москваам ё дар куҷо набошад. Хуб. Барои ҳамин ман ба ҳамаи муроҷиат мекунам, ки омада кор мебиён, муҳоҷирон кора ёфта, патента сари вақт гирифта, ҳуҷҷаташон дуруст карда. Кор карда гардам. Марҳамат, ягон мушкилӣ намешавад. Занги охиронро қабул. Охирон зангро мо қабул мекунем. Шунавандагони азиз, дар ин ҷо муштарии чоррақами ахири телефонашон ба мо 8939 занг мезананд. Ман айни ҳол пайваст мекунам муштариро, гӯш мекунем. Алло, салом алейкум. Алло, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Шуморо гӯш мекунем, бародари азиз. Шоматон бахайр буд. Шоми шумо ҳам бахайр буд. Як-ду савол доштам ба он бародар. Рости гап, ман нав дар Фейсбук дидам савол ҷавоб барои вай. Худро мебахшед, муаррифӣ мекардед? Ман Зуҳриддини Нуриддин, Ғиёсов Зуҳриддин. Садои ман ҳаст? Бале, бале, марҳамат. Зуҳриддин, суолҳои шуморо. Саволи якуми ман ҳамин ки ман патент дорам, срокаш ҳаст, аммо эмигратсиони картам срокаш халос шидест. Мигратсиони карта? Ҳатман бояд граница равам ё ин ки то халос шидани сроки патента метавонам бигардам? Ин якум савол. Саволи дуюм, дар ҳамин посольствои Тоҷикистон паспорти, яъне шиносномаи внутренний, дохилиро метавонам бигирам? Ҳаст ҳамин хел ё ин ки не? Марҳамат, посухи шумо. Ташаккури зиёд, зинда бошед. Савол дута? Тамом? Бале. Аз патент доред, бародар? Британские власти и армия отказались. Ба нигоҳ мекунед, мигратсиони учёт ҳамон рӯзе ки тамом мешавад, тамом нашудан пеш як ду рӯз, се рӯз шумо метавонед баромада аз чӣ хел мегӯянд, заезд въезд мекунед ё гашта рафта мебинед. Бояд хати сарҳади давлатиро убур кунанд. Убур мекунанд. Ҳамон рӯзе ки регистратсиятонро нигоҳ кунед, кай тамом мешавад. Дуюм савол, шиносномаи миллӣ дар Новая газета, это российское издание, и сразу еще несколько сайтов на русском языке в разных... Шиносномаи хориҷӣ. Бале, ба ин савол низ мо дар аввали барнома, шунавандагони азиз, посух гуфта буд устод, чун ба ҳамин монанд аз шаҳри Санкт-Петербург савол низ буд. Хуб, шунавандагони азиз, шумо мустақиман барномаи ҳуқуқи шуморо тариқи радиои Муҳоҷир аз студияи марказии радиои Муҳоҷир мустақиман шунида истодаед. Вақти ҷудошуда ба барномаи мо низ ба анҷом мерасад. Хотиррасон мекунем, ки ҳафтаи дигар боз дар ҳамин вақту соат, яъне ки ҳафтаи меомадагӣ соати 18 боз мо мусоҳибаҳои худро, барномаи ҳуқуқи шуморо идома медиҳем. Дар ин ҷо боз устод иштирок мекунанд, ба суолҳои шумо ҷавоб медиҳанд. Шумо метавонед давоми ҳафта низ, шунавандагони азиз, тариқи Facebook, Instagram, имо, ВКонтакте ба шумораи 8 965 151 014 8 967 111 56 46 давоми ҳафта низ саволҳои худро ирсол кунед. Ё ин ки метавонед ҳатман ҳамон рӯз занг занед, ҷавобҳои худро мустақиман мушаххасан гӯш кунед ва ба ҷавобҳои мушаххас гиред. Хуб, ин буд барномаи мустақими ҳуқуқи шумо. Вақти ҷудошудаи мо ба анҷом мерасад. Охирин суханро мо ба устод Анвар Бобоев медиҳем ва бародари мо, ҳамкасби мо Баҳриддинҷон барномаро ба анҷом мерасонад. Марҳамат. Устод, дар охир чӣ гуфтанед? Тани сиҳату хотири ҷамъ ҳам бошон. Устод, мо аз шумо як ҷаҳон ташаккур мегӯем, ки ҳар ҳафта вақти қимати хешро дариғ намедоред, як соат, ду соат омада ҳамроҳи мо барномаро пеш мебаред, ба суоли шунавандагон, ба суоли муҳоҷирон посух мегӯед. Инам фикр мекунам хизмати бениҳоят калон аст дар назди муҳоҷирон. Фикр мекунам, бовариам дорам, ки хизматҳои шуморо қадр мекунанд. Мо низ миннатдории худро баён мекунем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд шунавандагон барои шунавандаи мо буданд. Бо радиои Муҳоҷир бимонед. Тамом. Дар ин шохи қалам тирамоҳам, тирамоҳам, тирамоҳам.